Ассалому алайкум, подписчикони азиз. Умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ аст. Хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Бародарони азиз, касоне ки дар канали мо меҳмоне, подписатсия кунед. Бародаре ки канали моро тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд, падилитсия кунед дар ёру дӯстон, то ки наврҳои хуб ҷолиб бисёртар шавад. подписчикони азиз, мо имрӯз ду сарғинаҷини биғзи нозоидаро баҳри шумо навор мекунем. баҳри ҳамин наврҳои мо яктай лайка дареғ надорем, то ки наврҳои мо баҳри шумо, подписчикони азиз, хеле просмотр шидааст. Подписаться шидагия бародарони азиз, кам-кам канала дастгирӣ кунед. Иншоалло наврҳои мо баҳри шумо, шуморам баҳри мо подписация кунед каналда. меҳмон бисёр шавад, иншоалло тамошобин бисёр шавад. Наврҳои хуби мо баҳри шумо, молои нағз баҳри шумо пешниҳод мекунем. Тамошо кунед, харидорӣ кунед. иншоалло ҳарди молора бо молои беҳтаринанд. подписчикони азиз, ҳамин рақами номери яги мо ай 7 моҳа боло биғзай бародарони азиз, гусала калон даста мезана, бе мутахассис биёя, касе харидора биёя, бе ягон духтар, бе ягон мутахассисеш ки ҳамин биё худаш намта дастша дар шикамаш бумона, гусала калон даста мезана. иншоалло ки мефаҳмад. рақами номери яги мо, подписчикони азиз, 4 та дандони калон мурада, 4 та дандони майда гусалагиш ҳастай. иншоалло мо дандоношан камтар маълумоти нишон метем мегзарем. мол поча баланди фасонай, иншоалло ки масъалаи хурданшон, масъалаи аҳлишон кафолат дода мешавад. моло қарор доранд дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамои телефон 917 38 98 78. ба ин рақамо занг бизанед, харидорӣ кунед. иншоалло ки 24 соата телефони дасти мо кор мекунад. ватсап монам кор мекунад. бародари азиз, қафо навор мекунам. ката синаи моро тамошо кунед, чӣ хел синаҳа ки хушрӯ дорад, чочу пари фасон дорад, беҳад чочои дароз дорад. ранги молое ки бародари аз якта дута мезоянд ки синаи хуб менан, чочакҳои хуб менан, ҳамон хел чочи хуб дорад. подпискони азиз, ина мо лозим масъалаи алишам камтар дар маълумот метем. ина подпискони азиз, масъалаи аҳлишам бубинед. иншоалло ки мол беҳад чочи пари хуб дора. иншоалло ки 7 моҳа боло биғзай, соҳибишам ина 8 моҳа боло гуфтагине ки мо 7 моҳа мегем. подпискони азиз, фикр ақидоатон дар зери комментария бинависед. бародарон суханам мекушам ки сухани хуб гуфтан худаш садақай, сухани бадшам наге. подпискони азиз, дили ягон касам озор нате. ай сухани бад гуфтан ягон кас ягон чи нектонам намега. иншоалло касоне ки моро дастгирӣ менан канали моро, мо иншоалло дағшон дуогӯем. ҳама ин наворои баҳри шумоанд. моли биғзам бародари дар бозорам камчина. касоне ки дар бозоро мегарданд мебинанд, мол худаш камчина. ина морам бозор ба бозор мегардем, дастрас мекунем баҳри мухлисомон, баҳри подписчикомон, баҳри харидорон ки тамошо кунанд. касоне ки харидоранд занг бизананд, харидорӣ кунанд. касоне ки мухлис моланд, тамошо кунанд, бибинанд, фикри ақидошон дар зери комментария бинависанд. ай нархи навои мол бохабар шаванд. як бор биё дандоношон нишон кунем. ина подписчикони азиз, дандонои молро бибинед, чӣ хел дандонои тези шуда. 4 та дандони калон, дандонои майдаш ҳамаш мондагӣ ай баробараш. масъала аҳлишон беҳад аҳлаш, сойкаи хуб дора, мол попари хубам дора. як бор фигура мола хушрӯ тамошо кунед, занг бизанед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, ҳамин рақами яги мо 16300 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. бародарон аз занг бизанед, харидорӣ кунед. мегзарем ба масъалаи рақами дуввум. ина бар хуб ҷоба амтая бо раҳаш кунем. ина подписчикони азиз, масъалаи раггарди мола мин ҳуҷа бандаш рақами душавӣ кунед. иншоалло ки беҳтарин мола касе харидорӣ куна. иншоалло раҳматам мега баро ки синаву пари хуб дора мол. иншоалло ки чочора бибинед, халтасинаи хуб дора, беҳад чочои дарози хушрӯ дора, стойкаи нағзам дора мол. ина подписчикони аз баъзе бародарон ки шумо фикршона баланд мебаред, фикраш паст бастагине ки мол стойкаш ҳамин хела. иншоалло моли алай хушрӯ ай зеби дари хона я оиларо аз шир таъмин мекардаги мол ай. подписчикони азиз, анами рақами дии мо ай. иншоалло ки ишам беҳтарин мол ай. дар моло камбудӣ дида намешавад. подписчикони азиз, баҳри ҳамин молҳои мо яктай лайка дареғ надоре бизане. иншоалло инаи мола ай пеши бибине. анам хел шохахош дарозам бошанд. ҳамин моли гови ҷӯшогира масалан ми ғанаҷинам шохш базебиш мене. иншоалло ки бибине чӣ хел базебай. вақте ки мезоя сина мена мувофиқи ҳамин шохош, иншоалло мол ҳамин қадгар видиш дига мешавад. ин ғанаҷини номери думо, подписчикони азиз, 2 та дандони калон дора. ҳозир иншоалло дандонои ишам нишон метиҳем, масъалаи аҳлиша нишон метиҳем. мегзарем ба масъалаи нархи навошон. подписчикони азиз, ногуфтанам ки моло қарор доранд дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамои телефон 917 38 98 78. 24 соат кор мекунанд. любое время занг бизанед, бипурсед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, на масъалаи аҳли ғанаҷин бе ягон камбудӣ любой тарафша меқапӣ, 4 та чоча мебинӣ. иншоалло ки халтасинакҳои хубам доранд. бемалол аҳлан ягон камбудӣ гуфтем ки дида намешад дар моло.
ина қафои молам тамошо кунед иншоалло моли 4 кунҷаи хушрӯай ҳамешан подписчикони азиз 7 моҳа биғизай моро болотар гуфтагане ки мо бародарони азиз камтар пасттар мегем барое ки мо ба дасти худмон бақа мондаги неста моро харидорӣ мекунем не ки мол иншоалло ки мусаллаҳошон калони хушу даст намезананд худо рости ҳамин молоро а як одам харидорӣ кардем ҳамон инсон гуфт ки ман ҳоҷием дурӯғ намегӯм ҳамин моли рақами як мона гуфт ки якни моҳ пас бояд бизоя числош хона дар навистагӣ мондагӣ я дар дафтари мусафеди падарон гуфт не ки мо бародаронс 7 моҳа боло гуфтаистем 8 моҳа 7 моҳа то 8 моҳара биғиза якмигиш анами рақами димон 7 моҳа боло иншоалло поёне хишу тамошо бия бор қурбонҷон ҳами дандоношам я бор нишон медиҳам меша бибинанд бародарон бинед чӣ хел сари базеб дора мол ина подписчикони азиз тамошо кунед чӣ хел дандон дора дита дандони калон дора иншоалло ки ҳарчанд молакои хубанд подписчикони азиз нархҳо нархи дастрасанд моло қимат неста иншоалло ки моли ҳам биғиз қичам биғизишон қариб агар биғизишон дуртар бишон нархшон арзонтар мешад не ки вақте ки мола биғизиш қарибтар шуд подписчикони азиз нархшан фарқият менад нархи анами мол рақами димон подписчикони азиз 15200 сомонии муомила дорад доставка дорад аз ҳисоби канали бохтар сити ройгон дар охири навор гуфтанӣ ҳастам ки подписчикони азиз ки ҳамаи ғарибо мусофирро парвардигор барори кор сарбаландӣ хонободӣ насиби рӯзӣ гардона дар ҳаёти зиндагишон ризқи рӯзишон касбу коршон баракат ато кунад парвардигор ҳамаи моро рост гуфтан рост барои рост ҳидоят кунад доимо ростгӯ бошем ростқалб бошем ки худованд моро ризқи ҳалол насиб гардонад то наворҳои оянда худоҳофиз.